медони чаро мардҳо зодасабӣ мешаванду дод мезананд, вале гирья намекунанд? чун гирьяро аз онҳо гирифтанд, рӯи абрҳои сиёҳи қалбашон қадам зада ҳамеша то гӯшашон хонданд ки мард набояд гирья кунад. онҳо сукуту бесадо вале дар авҷи дардҳову ғусаҳо мегирянд, фақат бо худашону дар умқи дилашон. аз ин ро ғазабу гирья як мардро фақат метавонад муҳаббати як зане ки дӯсташ медорад ором кунад ва занро бошад такя дар як шонаи марди дӯст доштаниаш.